дӯстони азиз, як хабари нохуш субҳи имрӯз гирифтам. яке аз рафиқонам, ки вобастагӣ ё хештаборӣ бо ин санъаткори машҳури тоҷик дошт, Қурбоналии Раҳмон, занг зад ва гуфт, ки имрӯз ҷанозаи устод барпо мегардад. баъд аз шунидани ин хабар, бовар кунед, дунё дар назарам як шакли матраҳшуда гирифт. Қурбоналии Раҳмон яке аз чеҳраҳои шинохта ва намоёни Тоҷикистон буд, зеро ӯ тавассути шеърҳои мавлавихонӣ шӯҳрати беандоза пайдо карда буд. Инчунин инсони хоксор буд. агар бо ӯ шумо ҳам шишта бошед ё суҳбат карда бошед, бениҳоят як фарди хоксор, як фарди дилкушо ва як фарди меҳрубон буд. аз ин рӯ, баъд аз шунидани ин хабари нохуш хело ғамгин шудем ва аз якояки шумо хоҳиш мекунам, дар ҳаққи устоди азиз, дар ҳаққи устоди санъати тоҷик дуогӯ бошед, зеро ин нафарҳо ангуштшумор ҳастанд дар рӯи саҳнаи тоҷик тавассути рафтору гуфтору кирдори хосаи худ. Қурбоналии Раҳмонро ман ростӣ аз соли 2009 мешиносам. ӯ дар як масъала дар телевизиони Сафина устодро дида будам. баъд аз он ҳамдигар хати тез суҳбат доштем, зеро ин нафар аз нафарҳое буд, ки фарқияте намегузошт. агар инсон бо ақл буд, агар инсон рафтори хуб дошт, гуфтори хуб дошт, кирдори хуб дошт, ба синну соли ӯ коре надошт, аҳамияте надошт. ҳамеша эътимод дошт, ҳурмат мекард, бовар мекард. пас аз ин хотир аз якояки шумо хоҳиш мекунам, ки дар ҳаққи устоди азиз, дар ҳаққи ситораи санъати тоҷик дуои нек созед. аз кӯроно мурд.